бо диққат видеоро тамошо кунед бародар, то охира гуфтагием ки чӣ кор кунанд дар кор. Зинда бошед. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Хӯрик 90. Бародаро чӣ хеле ки дидест ӯзи градусҳои Тоҷикистон ки погода беҳад гарми бадай. Шумо ако хоҳиш мекунем вентиляторе ки мехаред дар хонаҳотон истифода мебаред, кадоме ки мисол вентилятор истифода мебарад, бародаро хоҳиш мекунам ами давлени ами мисол положение баланда накуне. Отмоткаҳои ва ё дар дарунаш отмотка доранд, ҳаваё алиминтан, мед нестан, сирх кардаган, не ки просто меда алиминта сирх кардаган. Мақсад давлени баланда мемоне, шамоли мисол мустаҳкам мета, баланд мета, ҳами ҳолада полнирост ҳами чизо сӯхтестиян. Ҳами моторо нигоҳ кунед, суратора, видеора нигоҳ кунед, чихе пеши мо бисёр ремонткунӣ мебиёнд, ҳар як тай ҳами моторошон сӯхтестай, як расходи зиёд. Ҳисоби баланд ки мекунанд, баланд ки истифода мебаранд, ҳами отмотка ов мешаванд, якгариш да мерасанд, барои пригиред мешава, уже ҳами чиз месӯзанд. Ҳамира гуфтум ҳатман расонудтон. Бародари чизо шӯхӣ нафаҳме, ҳами одамо уже ай ремонткунӣ, ай вентилятор хария девона шидеста. Баланда намоне, ин хитояи дубликата, ино вообще ҳичи да кор намеояд. ҳами эҳтиёт кунед бародаро. ҳами муҳим информатсияро гуфтам ба шумо бифаҳмонам. хитонай хеле чӣ нагире, горди нагире, баланда намонед, давлени баланд хитонда хуш меша. Як мотори нами нишон додестам, инами хидаш моторш 110 сом обтовида меиста. Инами бисёр одамо 170, 150, 270 харидесиян, тез ами моторо сӯхтесиян. Видеоро тамошо кунед, чихе одамо пеши мо мебиёнд, фақат моторо вентилятор 5-6таи доранд дар дастошон, 3-та, 4-та, 1-та, 2-та инам хеле моторо сӯхтесиян. Хоб, зинда бошед, бо шумо буд Хӯрик 90. Саломат бошед.